Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман субҳи саҳар кати ҳама ҷои порядок кардам, простинои алиш кардам, барои он ки сиёҳушчота бинёш рехтестай ва охай Маша айкҷоё то мам сиёҳуш Маша фақат. Охай дига нестай ҳиҷода ман айкҷоё бум туда Маша. Ва саҳар кати бо сирка мондамум каме испандут кадам манҷада чхали ки гуфтам сиёҳушчота биничош рехтестай барои михай дуд када шидам шави бо они майда чош монда авараш не сузад гуфтам майда буш бурод ана михел мехоҳам ҳоли соат 10:30 мехоҳам ози вай кунам як видео кунам канали арзандада ози худма як маҷбур кунам кани ягон мавзуда шта суҳбат кунем мехоҳам амҷода шта ягон мавзуда гап занем намедонам ҳозир агар ки хушум тияд барои он ки хела шуд ки видео накардам имрӯз пага гуфта шидам ҳиҷне ки ман видео кунам хонаи бинан чӣ хел дуд дӯстони азиз бегоҳи рӯз шудаги аста садик рафтан дар кор берин ҳавом хел офтобак намедонам гарм бошад ё ки салқин бошад саҳари шамол буд хела ҳамаха чангу чунг бисёр буд ки сиёҳуш бедор шуда бошад сиёҳуш хобай манҷа стирка кардам стирка офтоб кардам ва вай шавҳарам вай кардем пеш очам дромадиян очам вай оретепа тарбуз харидиян тарбузашон аҷоиб буд вай фақат ҳар дафъае ки дар он агар ҳамунҷа тарбуз мегиранд тарбузи уяс мефурӯшанд онҷода тарбузашон ку аҷоиб буд ҳам шириниш ҳам дарунаш беҳтарин ҳастанд мо айнҷа тарбуз умуман намехарем ман хела буд ки мегуфтам ки намаш чӣ мегӯянд тарбуз дига вай намехарем ай даруни ҳамин шаҳр барои он ки дарунаш безеб ҳастай ва чӣ хел гум ҳамин сол ай тарбуз сер шудагӣ набудам гуфтам ва чанд бора аллакай ки очамшон меранд яктаи не балки 10-12 мехаранд ҳам мефурӯшанд ва ҳам бо 1-2 шаҳад мода мемонанд ва имрӯз бо мана овардан бинед бо чӣ хел хушрӯ буромадагӣ аста идеалӣ ягон камбузӣ надорад ширинишку аҷоибот ҳастай ай бозе ки очамшон ай ретепа тарбуз мебиёрад дар ҳақиқат тарбузи бамаззаи ширини зур ман хурдестам гӯем мо хурдестем манам хел дӯстони азиз ва бо помидору бодрингу ҳам хеле чизо рое кардан намаш чӣ мегӯянд беҳад нағз ки меранд вақте ки раванд агар ҳамунҷа беҳад чиз бисёр мешад гӯем помидору бодрингу болгарӣ ҳама чиза мебиёранд мо намехарем ва очам фақат ҳама чизое гӯем мода роӣ мекунанд ҳама хел ози сиёҳуш хобай сиёҳуш инҷода хобай мана хел рости гап дилам намешад ки ай хоб бедор кунамша не ки бо маҷбур мехезонамша ки то ки равем гуфта агар ки бо садикда бошад вообще нағз мешад барои он ки мери уже вай чӣ мегӯянд кӯдако кӯчада ва ҳам тез ман мебурам ман ҳама вақт дер карда мебурем мо то ман чиза хай ман тез мепӯшам то сиёҳуш мепӯшам сиёҳуш то ин мегӯд об мегӯд нон мегӯд ва чӣ мегӯд барои вай соати 4 мехезам ман номаш чӣ мегӯянд уже тайёрии садикравида мекунам не ки бо всё равно дер мешавад бинед дӯстони азиз чӣ хел фонтанои кушоданд имрӯз 1 сентябр гуфта автобусҳо пайдо шуданд хела буд ки надида будам ман фикр кардам ки автобус дига вай кор намекунад ки ай ҳамин рӯз автобусе бо мана сар додиян автобус ҳастай автобус чизи беҳтарин ҳастай сиёҳуша бинанд имрӯз 1 сентябр кӯча ва одам бисёр студенту талабаҳо гашт формаи мактабӣ кати аҷоибот инҷа пурмаршруткаҳо пурмаршруткада вай ман фақат меомадам холи буд меомадем то ҳаминҷае ки имрӯз пурам маршрутка ва ҳам маршруткаҳо низ қимат шуда
Yardım edilen oddıklar ise. Suxari siyavuşa bazur xezoндам. Vay. Nağaltı siyavuş giriyor bunu lakati, alda kati, bom magazin durumunu siyavuş sistemi nağaltı dadırni vay. Hayır, nara peşiş. Bom peşi vada. Magazin dadro vardım şaki, toki xapknat, ba girifte barduşta ba o var demişe. Ba xapkaday suxari xurda. Siyavuş. Nilüfer. Çıkap imru sadikda. Diga şer azad nakadın. Xonden imru çıkap bud. Yagon başladı ya ki ne? Hama cücük kız suxari kadar. Hama kuşuşa var. Hama kuşuşudan. Vay. Kuşu nesta. Kuşuruydu ki guf kuşur nesti. Ne platiye, hama platiye me puşar. İmruz olma ne dedim de imruz hama platiye mi puşa. Sadikda. Fatima'yı masa, o da bay. Çi. Hama kuşuşa me puşar. Mальчикоя me puşar. Fason kardabdan malchiko. Jak Niluška platia fata nadošla, fata doštu na pušidak. Kaj paga mi pša? Tanga je, gdje je ti sjevuš? Bini čeho je sjevuš, rehta? Bačko kadin Nilüfer sadikda? Tansı kadin? Muzika bud? Kalonştayın? Şmoyam kalonşı deyin. Vay, çen ya mu başlı. Fro. Da siyavuşa kal frorşa. Girelim. Ana. Молодец, Мегдбо. Да. Хазин равен. Do'stoni aziz, mana juda men xo'rak tayyor kardashdim. Do'dvoy vayuribman. Kamera ostiga me'xostam kartoshka va go'sht tayyor qildim. Lekin bo'xtam bexay shurbo qildim kamtar kudako va chand ro'zaki ovqati saf xurdestam. Va giriftam ham va go'shti murg'a va kardam. Andoxtamu bulyoni sabuka guftam va rostiga вообще rugan qarib kinna andoxtamsha. Neki bu bininchi xil ruğanash bisyor shudagi asta, ammo murg'o se ruğan bidan. Barای همین خاطر وظیفه نختلو بی چی ننداختم شه هم خیلی سبوکا خواستم فقط سبزوات و با کمی شود اگر ورمیشل میاندازم تمام کمی کودکوی بیرون برورم ای ساعتی اومدن بیرون ده نبودن شینیم بعد خون ندرویم من سروشنا گرفتیم دوستان عزیز من شوربا جوش دسته کارتوشکاشو انداختم بگم امروز خدا باشکر چقدر روزی نغز اوچامشون چقدر چی روی کردن با منی همسایه ایکرا روی کردن ایکراشون هم خیلی میکردن و با همسایه و یکی دیگه انگور دادن یکیش تا کودکا دادن موزی یک کاسه چیده تا که ویا خوردن گیرن تا و شوربا کارتوشکاش تیار شدن هم خیلی دوستان عزیز اونجا فرست دیگه با ایتون برومدگی کمتر ماکارون اندازم شه ماکارونجا ورمیشل چخیلی که گفته بودم کمتر بسیار نه کمتر میاندازم شه تمام و وای دفعه من خیلی ماکارونای کروگلی گرفته بودم برای کودکا تا که حواسمند شون خورن خیلی کروگلی دوستان عزیز من
хӯрок давай райҳон андохтам, укроп наандохтам ша, мана вермишелоша низ андохтам, ҳай кругли макаронро бини чанд калон шудияд. Ҳай омангӯем, хай тайёр шуд, беҳад шӯрбои нағз шуд. Ман худамам хел меҳустам, не ки ман начашидам, ман нахӯрдам, кӯдак кашидам. Ва бо шавҳарам биён, бо шавҳарам низ мехӯрам. Манам хел дӯстони азиз, биён ҳамин кати телефон хела очам кати гап задем, барои ҳамин намедонам ки охир он гап чӣ буд видеода. дӯстони азиз, анам хеле ва ҳозир шӯрба мемонам як тараф, то ки хунук шавад. ҳоли сёрону ҷӯша ба шавҳарам ки омаданд, хунук мешавад, уже ба холодильникда мемонанд ша. Анам хеле дӯстони азиз, берун ҳаво хеле салқин, ҳаво вай нағз, не ки самолёт паридеста. Лекин дина низ ҳам ки гуфтем ки ҳаво салқинакай, лекин кондиционер намондем, беҳад гарм буд. саҳри соат 5 шуд ки қариб баъд ҳаво камтар салқинак шуда, гӯем баъд хоб бурдак. Ихелда то соати ҳамин 5 гӯем гармида умуман одама хобаш намебарад. ва чӣ мегӯн, кӯдакоям ҳамин аҳвол, кӯдако тез бедор мешаванд. вай об мегӯн, ҳамин саҳри сиёҳуш бедор шуда, ай об хӯрдана ҳам хел памперсаш пур шуда, ҳеҷ вақт ихел набуда. ай об хӯрдана гӯем чанд бутулка об хӯрдака мешавад. Анами хел дӯстони азиз, биёед ҳамин кати влога ба охир расонем. хайр, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хайр.